Assalomu alaykum bardori aziz va podpishkoni kanali Autoline TJK. Bardori aziz, xush omadین ба канал. Бардори аз шумо як хоҳиш тилоӣ мекунам. Стоп кунен, як дона лайк бизанен. Гуфтанамон кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия ки зангулаи канала тавсемон ки то ки ҳамрӯза видеои мо бари шумо пешкаш гардад. Я та Opel Astra ёфтем ки соли барош 2000 объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензинай, коробка передачаш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол мошин дар шаҳр Душанбе мебошад. Нархш 52000 сомонаи содда мешавад. Маълумот кадом ки мошин хари аниқи номрои соҳибиш дар экран аст. Занг занед бо мо милан дорад. Opel Astra F солш 1998, объем моториш 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе мебошад. Нархш 38000 сомонаи бо савдо мешавад. Маълумот кадом ки мошин хари аниқи номрои соҳибиш дар болои экран аст. Занг занед бо мо милан дорад. Opel Vectra B моториш 1.8, солш 2001, бензин ва газ ҳардуш кор мекунад. Коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе мебошад. Нархш 53000 сомонаи бо савдо мешавад. Маърифат кунед номрои соҳибиш дар болои экран аст. Занг занед бо қайтон муомила мекунам. Opel Astra F соли барош 1993, объем моториш 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол мошин дар исфара мебошад. Нархш 25000 сомонаи бо савдо мешавад. маърифат кадоми мошин хари аниқи номрои соҳибиш дар болои экран аст. Занг занед бо мо милан дорад. Я таваз 2114 ёфтем ки моториш 1.6 соли барош 2004, сӯзишвориш бензин ва газа ҳардуш кор мекунад. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин дар Душанбе мебошад. нархш 25000 сомонаи бо савдо мешавад. маърифат мошин кадом ки мошин хари аниқи номрои соҳибиш дар болои экран ҳаст. занг занед бо ҳатман қайтон муомила мекунед. ВАЗ 21099 соли барош 2000, объем моториш 1.6, сӯзишвориш гази холӣ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин дар ёвон мебошад. нархш 4500 сомон бо савдо мешавад. маърифат кунед кадом ки мошин хари аниқи занг занед бо муомила мекунам.